салом дӯстон, шумо дар шабакаи биография филм қарор доред. имрӯз мо дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми Чуқур ҳарф мезанем. Эркан Колчак 16 январи соли 1983 дар бурсаи Туркия таваллуд шудааст. дар аслноми дигари ӯ дар кӯдакӣ ва наврасе Шоҳин Гирайхон буд. ҷавон дар шаҳри хурди Бурса таваллуд шудааст ки тамоми кӯдакиашро дар он ҷо гузаронидааст ва мактаби миёнаро хатм кардааст. ӯро ҳеҷ гоҳ ба дониши махсус фарқ намекунуданд. аслан ба математика шавқу завқ дошт, аммо ҳеҷ гоҳ орзуи шӯҳратманд шуданро намекард. маҳфили ягонаи кӯдакии Эркан ба варзиш машғул шудан буд. вай футболро хеле дӯст медошт ва бо дарвозабонӣ дар дастаи бурсаспорӣ маҳалли худ машҳур гардида буд. қаҳрамони барномаи мо бо театр тасодуфӣ вохӯрд. дар синфаш ӯро ҳамеша ба нақшҳои дуюм дараҷа мебурданд ва истеъдоди ӯро пайхас намекарданд. ҳамин ки ҷавон калон шуд, директорони театр намуди зоҳирӣ ва ҳунари бачаро дида ӯро ба нақшҳои асосӣ мебурданд. оғози карьераи худ Колчак нахустин бор дар намоишномаи Шавқат баромад кард. пас аз намоиши бо муваффақият ҷавон фаҳмид ки мехоҳад бо актёрӣ машғул шавад. ҷавон қарор мекунад ки ба донишгоҳи санъат дохил шавад. омӯзиши барояш осон буд. ӯ метавонист ба осонӣ дар саҳна дар ҳама гуна хислатҳо дубора аҳё шавад ва нақш офарад. ва вақте ки як мӯъҷиза рӯй дод, ҷавонро ба нақшофарӣ даъват карданд. аввалин филм бо иштироки Колчак силсилаи Водии Гургон дар соли 2004 буд. баъд аз он чунон тасвирҳо ва монанди драмаи Дарди тирамо, мелодрамаи Меҳр ки Колчак дар он нақши Меҳметро мебозад. маҳз ин силсила филм ба ҷавон муҳаббат ва шӯҳрати умумӣ овард. актёр зуда аз 20 филм нақш офаридааст. маъруфтарини филмҳо бо иштироки ӯ ин филми Эй Истанбул мебошад ки дар он як ҷавон нақши мардеро бо номи Карлос аз асри бошукӯҳ иҷро мекунад. бо шарофати силсила филми Асри бошукӯҳ Колчак шӯҳрати ҷаҳонӣ пайдо кард. коргардонҳо тасмим гирифтанд ки Колчакро қаблан тасдиқ кунанд ва ба он нақши Шоҳинро диҳанд. сарфи назар аз он ки хислати саҳнавии актёр комилан баръакси худи ҷавон аст, ӯ ба осонӣ тавонист дубора нақшро офарад ва нақши додашударо олиҷаноб бозад ва берун аз кишвар шинохта шуд. дар тӯли соли 2017 актёр бо ҷидду ҷаҳд ва нақши вартал дар филми Чуқур кор кард. охирин филм бо иштироки Колчак филми Яхмоси туркӣ мебошад. нахуст намоиши филм 15 марти соли 2019 баргузор шуд. Колчак як корбари фаъоли шабакаҳои иҷтимоӣ мебошад. ӯ дар Инстаграм, Фейсбук ва Твиттер саҳифаҳои расмии худро дорад ки дар як саҳифа аз 1 миллион муштарӣ зиёд дорад. инчунин актёр шӯҳрати умумиҷаҳонӣ ба даст овард, маҳфилҳои варзишии худро фаромӯш накард. вай то ҳол зид нест ки тӯбро аз майдон гузаронад. ҳобби дигари наздики ин ҷавон мусиқӣ аст. Колчак аввалин клипи худро дар якҷоягӣ бо Шебнем Бозуглу ба навор гирифтааст. тамошобинон ба кори актёр баҳои баланд дода бисёр шарҳҳои мусбат гузоштанд. видео дар як муддати котоб беш аз 120 миллион тамошобин гирифт. дар маҷмӯъ силсила филми Оила соли 2016 Колчак ба ҳунарпеша Кансу Тоссун шинос шуд. романтикаи саҳнавӣ ба зудӣ ба муносибати зиндагии онҳо табдил ёфт. чанд сол аст ки ҷавонон танҳо суҳбат мекарданд ва танҳо дар соли 2018 духтар ба хонаи дӯстдоштааш зиндагӣ кард. 11 августи соли 2018 ҷавонон оиладор шуданд. тӯи дар шаҳри Олим баргузор шуда 2 рӯз идома кард. ин буд дар бораи актёри дӯстдоштаи шумо. дӯстон, ҳатман ба шабака обуна шавед, наворҳои навро интизор шавед. ба дӯстонатон дар имо паддилист якунед. хеле хушҳол мешудем.